дар даври ҳаштякниҳоии мусобиқаи якуми интихобии бозиҳои олимпӣ ки дар Италия ҷараён дорад, муждани тоҷик Асрор Воҳидов дар вазни 57 килограмм бо намояндаи Озарбойҷон Умид Рустамов нерӯ санҷид. Дар ин нерӯсанҷӣ Асрор дар ҳамаи раундҳо бартарӣ нишон дода пайваста сару рӯи ҳарифро мушборон кард ва дар натиҷа бо қарори якдилонаи доварон бо ҳисоби 5-0 ғалаба ба даст оварда ба даври чорякниҳоӣ баромад. Дар даври чорякниҳоӣ Асрор Воҳидов рӯзи 11 март нерӯ месанҷад. Дар сурати пирӯзӣ дар ин марҳила Асрор соҳиби рохати бозиҳои Олимпӣ Париж мешавад. муждани дигари тоҷик Баҳодур Усмонов дар вазни 63,5 килограмм бар намояндаи Куба Эрисланди Альварес ғолиб омад. Дар ин нерӯсанҷӣ бисёр ҳассос Баҳодур аз худ маҳорати баланд нишон дода тавонист ки бо қарори доварон пирӯзӣ ба даст биёрад. Ҳамакнун дар даври чорякниҳоӣ Баҳодур Усмонов бо намояндаи Ҷопон Шион Нашияма нерӯ месанҷад. мужданбонуи тоҷик Рӯҳафзо Ҳақназарова бошад дар вазни 50 килограмм дар даври сеюм бо намояндаи Полша Наталия Кучевска ба ринг баромада мутаассифона ноком гардид ва аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. Ҳамакнун 11 март Асрор Воҳидов ва Баҳодур Усмонов дар даври чорякниҳоии ин мусобиқа нерӯ месанҷанд. ҷараёни рақобатҳоро телевизиони варзиш пахш месозад. Gave her the final round. And the 20